бунёди ҷомеаи пешрафта ба давлати аз лиҳози сиёсиву иқтисодӣ устувор мароми ҳар кишвар буда, он дар сурати ҳукмфармо будани сулҳу субот, ваҳдати миллӣ, амнияти ҷомеа, таррезӣ ва амалӣ намудани корҳои бузурги созандагиву ободкорӣ имконпазир аст. давоми солҳои соҳибистиқлолӣ бо талошҳои пайгиронаи роҳбарияти давлату ҳукумати мамлакат, пояҳои давлатдории миллӣ таҳким ёфта, Тоҷикистон дар арсаи байналмилалӣ ҳамчун давлати ташаббускор ва соҳибистиқлол муаррифӣ шуд. салом тамошобинони гиромӣ, барномаи иттилооти таҳлилии Тоҷикистон аст ки бо муҳимтарин хабарҳои ҳафтаи сипаришаванда манзуратон мегардад. сулҳу оромӣ арзишмандтарин неъмати ҳаёт аст ва ҳифз кардану пойдор нигоҳ доштани он вазифа ва қарзи муқаддаси инсоният дар ҷаҳони муосир арзёбӣ карда мешавад. зеро сулҳу оромӣ барои инсоният арзишҳои ҳаётан муҳиме мебошанд ки ба шарофати онҳо ободии ватан, пешрафти давлат, амалӣ намудани ҳадафҳои стратегӣ ва осоиш дар кураи замин амалӣ карда мешавад. ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон таҳти роҳбарии пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон барои истифода аз арзишҳои маънавии миллат дар шароити ҷаҳонишавӣ кӯшиш намуда, на танҳо дар дохили ҷумҳурӣ, балки дар сатҳи байналмилалӣ низ ташаббускор ва ҳомии сулҳи ҷаҳон шинохта шудааст. ин аст ки пешвои миллат аз минбари бонуфузтарин созмони ҷаҳонӣ ба инсоният ҳушдор дод ки танҳо роҳи хушбахтии инсонҳо ва рушди давлатҳои ҷаҳон ин сулҳу амният мебошад. муҳимтарин роҳи расидан ба ин ҳадафро ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон дар баланд бардоштани сатҳи илму дониш, ҷаҳонбинии илмӣ ва дар андешаи мардум бедор намудани эҳсоси худшиносиву ватандӯстӣ ва талош варзидан барои оянда мебинад. гузориш дар ин хусус. сулҳу субот яке аз омилҳои муттаҳидсозандаи аҳли сайёра имкон фароҳам меорад ки бо истифодаи арзишҳои аз ҷониби ҷомеаи ҷаҳонӣ пазируфташуда дар олам таҳкурсии ташаккули ҷомеаи шаҳрвандӣ гузошта шавад ва барои беҳтар гардидани сатҳу сифати зиндагии мардум заминаи мусоид муҳайё гардад. натиҷа ин аст ки асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ҷонибдори таҳкими сулҳу субот буда таваҷҷӯҳи аҳли оламро ба ин масъала ҷалб менамоянд. аз ҷумла tashabbusi шашуми президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар бораи бо қатномаи махсуси созмони милали муттаҳид эълон намудани 10-солаи таҳкими сулҳ ба хотири наслҳои оянда назир надорад. агар ба таърихи инсоният назар андозем, маълум мегардад ки ягон сарвари давлат ин гуна ташаббуси инсонсозу миллатсозро ба мисли президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар сатҳи байналмилалӣ анҷом надодааст. ба андешаи коршиносони масоили сиёсӣ, имрӯз зиёда аз 1.5 миллиард сокини сайёра дар давлатҳои аз ҷангу муноқишаҳо зарардида ҳаёти нооромона ба сар мебаранд. дар ин миён одамони беҷошуда гурезагоне мебошанд ки ташнаи сулҳу амонӣ ҳастанд. ин дар ҳолест ки ҳадафи 16-уми рушди ҳазорсолаи Созмони Милали Муттаҳид мутобиқат ба рушди ҷомеаҳои амн ва кушод ба манфиати рушди устувор унвонгузорӣ шудааст. ҳадафу мақсади ташаббуси 10-солаи таҳкими сулҳ ба хотири наслҳои оянда устувории таъмини субот дар сайёра ва зиндагии оромонаи сокинони он мебошад. зеро дар олами ҳастӣ омили нахустини мавҷудияти инсон ва таъмини ниёзҳои авлавиятдори ӯ ба мавҷудияти сулҳ вобастагӣ дорад. яъне ҷавҳари офариниши олам агар обу оташу хоку ҳаво бошад, ҷавҳари аввалиндараҷаи саодати башар сулҳ ба шумор меравад. дар ин зимн метавон гуфт ки расидан ба ҳақиқату саодати зиндагиро танҳо сулҳ таъмин месозад. аз ин рӯ таҳкими сулҳро яке аз арзишҳои олӣ барои инсоният ном бурдан мумкин аст. ҷавҳари зиндагиро асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон аз рӯзҳои аввал хуб дарк намуда дар сиёсати дохиливу хориҷӣ ҳадафгузорӣ менамояд. натиҷа ин аст ки аҳли ҷомеа
президенти ҷумҳурии тоҷикистонро ба унвони таблиғгар ва ташаббускори таҳкими сулҳу ваҳдат мешиносанд ва ташаббусҳои ӯро ки ба ҳаёти осоиштаи мардум вобастагӣ дорад саривақтӣ ҷонибдорӣ менамоянд, чунки сулҳ неъматест ки тамоми миллатҳову давлатҳо ба он ниёз доранд, яъне танҳо бо роҳи густариш ёфтани фарҳанги сулҳ ҳамкорӣ байни кишварҳо ва минтақаҳо метавонад ба таври комил таъмин гардад. дар доираи ҳадафи стратегӣ оид ба саноати кунонӣ бо суръат дар 5 соли охир ҳаҷми маҷмӯи маҳсулоти саноатии кишвар аз 27 миллиард ба 53 миллиард сомонӣ расонда шуд ки қариб 2 баробар зиёд мебошад. дар ин давра дар мамлакат беш аз 2040 корхонаи саноатӣ ва 74 000 ҷойи корӣ таъсис дода шуд. танҳо дар соли 2024 740 коргоҳу корхонаҳои нави истеҳсолӣ бунёд гардида дар ин бахш дар маҷмӯъ қариб 20 000 ҷойи корӣ ташкил карда шудааст. президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам эмомалӣ раҳмон зимни ироаи паём дастур доданд ки ҷиҳати коҳиш додани содироти ашёи хом ва зиёд намудани содироти молу маҳсулоти дорои арзиши баланди иловашуда тадбирҳои судманд андешида шавад. ҷиҳати иҷрои дастуру супоришҳои сарвари давлат дар вилояти Суғд бунёду ба кор даровардани коргоҳу корхонаҳои нави саноатӣ тақвият ёфта, тадбирҳо дар самти зиёд намудани ҳаҷми содироти молу маҳсулоти дорои арзиши баланди иловашуда мавриди амал қарор доранд. тафсилоти бештар дар гузориши Абдуваҳоби Абдусаттор ва Илёс Бобоҷон. тоҷикистон дорои заминаҳои воқеии рушди саноат аст ки барои пешрафти истеҳсолоти миллӣ шароити мусоид фароҳам меорад. ҳавасманд намудани фаъолияти навоварӣ дар истеҳсолот ва се истифода кардани технологияҳои инноватсионӣ, дастгирии ташаббусҳои созандаи соҳибкорон, коҳиш додани содироти ашёи хом ва зиёд намудани содироти молу маҳсулоти дорои арзиши баланди иловашуда. дастури президенти кишвар ба масъулони вазорату идораҳои дахтдор ба хотири рушди саноат дар Тоҷикистон. ҳамзамон дар паёми солунаи президенти ҷумҳурии Тоҷикистон ба Маҷлиси олии тақвияти корҳо доир ба истифодаи самараноки захираҳои мавҷуда ва рушди иқтидори истеҳсолии кишвар, баланд бардоштани рақобатнокӣ ва гуногуннавъии истеҳсолоти саноатӣ, зиёд кардани ҳаҷми истеҳсолоти саноати коркард, афзоиш додани арзиши иловашудаи молҳои саноатӣ дар асоси рушди маҷмӯъаҳои соҳавӣ зарур арзёбӣ гардид. дар паём муҳтарам пешвои миллат таъкид намуданд ки ҳаҷми маҳсулоти соҳаи саноати кишвар дар 5 соли охир аз 27 миллиард сомонӣ ба 53 миллиард сомонӣ расонда шуд ва ҳамзамон барои бунёд намудани корхонаи саноатӣ шароит мусоид фароҳам оварда шудааст ва дар 5 соли охир ин нишондиҳанда танҳо дар соҳаи саноат яъне 2040 адад корхонаи саноатӣ бо 74 000 ҷойи корӣ таъсис дода шудааст ва ҳамин ин чораҳое ки дар самти соҳаи саноат амалӣ карда шуданд дар доираи ҳадафҳои стратегии ҷумҳурии Тоҷикистон, аз он ҷумла саноатикунонӣ бо сурати кишвар амалӣ карда шудааст. мақсади асосӣ ҷорӣ кардани ҳадафи саноатикунонӣ бо сурат дар он аст ки дар ҷумҳурии Тоҷикистон ашёи хоми маҳаллӣ хеле зиёд истеҳсол карда мешавад ва коркарди он бояд ки ҳаматарафа дар дохили кишвар ба роҳ монда шавад. ҷиҳати коҳиш додани ҳаҷми воридот, таъмини бозори дохилӣ бо маҳсулоти истеҳсоли ватанӣ ва таъсиси ҷойҳои нави корӣ ки дар паёми президенти мамлакат таъкид гардид, дар вилояти Суғд тадбирҳои муҳим амалӣ шуда, ҳамасола дар заминаи дастгирии ташаббусҳои созандаи соҳибкорон ва иҷрои дастуру супоришҳои сарвари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон коргоҳу корхонаҳои нави истеҳсолӣ ба истифода дода мешаванд. طبق معلومات سال 2024 در ولایت 166 کارگاه و کارخانه‌های نو استحصالی مورد بهره‌برداری قرار داده شده است. کارگاه و کارخانه‌های نو اساساً در ساحه‌های صنعت سبک، داروسازی، کیمیا، مصالح بیناکاری، معدن و خوراکواری تأسیس داده شده. در آنها زیاده از 2000 نفر با جای کار و معاش خوب تامین گردیدند. در کارگاه و کارخانه‌های ولایت سوغد اساساً با استفاده از تکنولوژی نسل نو مال و محصولات استحصال کرده می شود که عوض‌کننده واردات بوده به صادرات نگرانیده شده است. در بنیاد کارخانه‌های صنعتی تأسیس دادن جاهای نوی کاری سهم صاحبکاران وطنی خیلی نظررس هستند و این نقطه در پیام محترم پیشوای ملت هم علیحده تاکید کرده شد و همین را گفتنی هستم که
албатта соҳибкорони бо нангу номуси кишвари азизамон барои таъсис додани корхонаҳои нави истеҳсолӣ пайваста кӯшиш карда истоданд ва вилояти суғд ки яке аз минтақаҳои нисбатан рушд карда дар соҳаи саноат аст, нишондиҳандаҳои соҳаи саноат хеле назаррас аст ва барои амалӣ кардани ҳадафи саноаткунонӣ босурат дар ин минтақа чораҳои мушаххас андешида шудааст. Имрӯз дар вилояти суғд зиёда аз 1200 адад корхонаҳои саноатӣ фаъолият карда истоданд ва истеҳсолоти онҳо имрӯз маҳсулоти онҳо ҳам воридот ивазкунанда аст ва ҳам хусусияти ба содирот нигаронида шудааст. дар коргоҳу корхонаҳои саноатии вилояти суғд дар маҷмӯъ 300 намуди молу маҳсулот истеҳсол карда мешавад. Бино ба маълумоти масъулон дар соли 2024 ҳаҷми истеҳсоли маҳсулоти саноатӣ дар вилоят ба бештар аз 30 миллиард сомонӣ расонида шуд ки нисбат ба соли 2023 суръати афзоиш бо назардошти индекси нархҳо 120.1% таъмин гардидааст. дар ин давра иқтидори содиротии вилоят асосан аз ҳисоби маҳсулоти саноатӣ тақвият ёфтааст ки тибқи нишондод ҳиссаи он бештар аз 95%-ро ташкил медиҳад. агар дар гузашта ба хориҷи мамлакат бештар ашёи хом ва маҳсулоти нимтайёр содирот карда мешуд, дар натиҷаи амалӣ гардидани ҳадафҳои созандаи ҳукумати кишвар давоми солҳои охир бо таъсиси коргоҳу корхонаҳои нави саноатӣ ин раванд марҳилаи сифатан навро касб намуд. яъне бо татбиқи ҳадаф ва нақшаҳои рушди саноат, содироти маҳсулоти тайёр аз вилоят ба хориҷи мамлакат марҳила ба марҳила афзоиш меёбад. аз вилояти суғд асосан консентратҳо, маъданҳо, либосворӣ, обҳои ташншикан, хушкмеваҳо, консерваҳо ва дигар маҳсулотҳо ба кишварҳои хориҷӣ содирот мегардад. дар вилоят якчанд корхонаҳои бузурги коркарди меваҳои хуш фаъолият дорад. ин корхонаи Исфара Фуд, Зардолу компания, баракати Исфара, Голден Исфара ва дигар корхонаҳое ки дар шаҳри Конибодон меваи канд аст ки ба бастубанди содироти маҳсулотҳои кишоварзӣ сарукор доранд, ахсус хушмеваҳо ва тибқи талаботҳое ки имрӯз стандартҳои ҷаҳонӣ вобаста аст, ин корхонаҳо ба стандартҳои ҷавобгӯ мебошанд ва молу маҳсулоти худро аллакай ин корхонаҳо ба давлатҳои Аврупо ва Туркия содирот намуда истоданд ки хеле бо сифати баланд бастубанд ва содирот карда шуда истодааст. мавриди зикр аст ки ҳукумати тоҷикистон саноаткунонӣ бо суръати мамлакатро ҳадафи чоруми миллӣ эълон намуд ва татбиқи амалии ин ҳадаф дар давоми солҳои охир собит намуд ки имконияту иқтидорҳои истеҳсолӣ зиёданд ва марҳила ва марҳила мавриди баҳрабардорӣ қарор мегиранд. татбиқи ин вазифаи муҳим имкон медиҳад ки дар давраи миёнамуҳлат тоҷикистон аз мамлакати аграриву саноатӣ ба мамлакати индустриаливу аграрӣ табдил дода шавад. барои расидан ба ин ҳадаф дар вилояти суғд имконияту иқтидорҳо дар самти таъсиси коргоҳу корхонаҳои нави саноатӣ самаранок истифода мешаванд. абдуваҳоби абдусаттор, Илёс Бобоҷон, вилояти суғд, барои барномаи Тоҷикистон. ба назари коршиносон устувории молиявӣ иқтисодӣ ки ба таври умумӣ ба мувозинат ва пешрафти соҳаҳои гуногуни иқтисоди миллӣ мусоидат мекунад, барои амалӣ кардани ҳадафҳои миллӣ ва баландбардоштани сатҳи зиндагии мардум аҳамияти бузург дорад. дар ин самт бо истифода аз дастуру супоришҳои президенти ҷумҳурии Тоҷикистон, пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар вилояти Хатлон тадбирҳои лозима роҳандозӣ карда шуда, бо ин восита устувории молиявӣ иқтисодӣ ки асоси рушд ва муваффақияти давлати пешрафта мебошад, ба таҳкими инфрасохтор, шуғл, ислоҳоти соҳаҳои иқтисодӣ ва дастгирии гурӯҳҳои осебпазир кӯмак мерасонад, анҷом дода мешавад. мавзӯъро хабарнигорони барнома Исмоили соҳибназариён аз вилояти Хатлон шарҳ медиҳад. ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон ҳанӯз аз солҳои аввали ба даст овардани истиқлоли давлатӣ тамоми тадбирҳоро барои таъмини зиндагии шоистаи сокинони мамлакат равона карда, дар ин самт марҳила ба марҳила бо амалӣ намудани стратегияву барномаҳои иқтисодиву иҷтимоӣ ба дастовардҳои назаррас ноил гардида истодааст. тавре президенти ҷумҳурии тоҷикистон, пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар паёми солонаи худ ба маҷлиси олии мамлакат таъкид намуданд, моро зарур аст ки дар заминаи амалисозии ҳадафҳои миллиамон пеш аз ҳама амнияти миллӣ ва рушди устувори иқтисодиро таъмин намоем ва сатҳу сифати зиндагии мардумро боз ҳам баланд бардорем. зеро мардуми мо мисли халқҳои дигар мамолики мутамаддин ҳуқуқи маънавии зиндагии шоистаро доранд.
ҳукумати мамлакат бо истифода аз ҳамаи захираву имкониятҳои мавҷуда ҷиҳати мунтазам беҳтар гардонидани шароити зиндагии мардум нақшаҳои бузурги созандагиро роҳандозӣ карда истодааст. қобили зикр аст ки дар 5 соли охир суръати рушди иқтисоди миллӣ ба ҳисоби миёна 7.7% ташкил дод. ҷиҳати рушди иқтисодиву иҷтимоии кишвар ва амалисозии лоиҳаҳои афзалиятноки сармоягузории давлатӣ инчунин татбиқи нақшаву барномаҳои миллӣ, соҳавӣ ва маҳаллӣ дар 5 соли охир аз ҳисоби бюҷети давлат ва сармояи дохиливу хориҷӣ зиёда аз 197 миллиард сомонӣ равона карда шуд. бо мақсади қонеъ гардонидани талаботи афзояндаи иқтисоди миллӣ ва аҳолӣ дар 5 соли охир аз ҷониби низоми бонкии кишвар беш аз 80 миллиард сомонӣ қарз дода шудааст. ҷиҳати идома додани ин раванд ба бонки миллӣ ва ташкилотҳои қарзӣ супориш дода шуд ки ҳаҷми пешниҳоди қарз ва иқтисодиётро ҳамасола зиёд намоянд. дар ин самт бо дастгирӣ аз сиёсати роҳбарияти олии мамлакат ва дастуру супоришҳои президенти ҷумҳурии Тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар вилояти Хатлон тадбирҳои лозима роҳандозӣ карда шуда ба ин васила устувории молиявии иқтисодӣ ки асоси рушд ва муваффақияти давлати пешрафта мебошад ва ба таҳкими инфрасохтор, шуғл, ислоҳоти соҳаҳои иқтисодӣ ва дастгирии гурӯҳҳои осебпазир кӯмак мерасонад анҷом дода мешавад. низоми бонкӣ тамоми дастуру супоришҳои асосгузори солу ваҳдати миллиро сармашқи кори хеш намуда аллакай ба ҷамъбасти соли 2024 дар қаламрави вилоят аллакай қариб ки 5.2 миллиард сомонӣ қарз дода шудааст. ин нишондиҳанда аз рӯи маблағ нисбати соли гузашта аллакай 1.2 миллиард сомонӣ зиёд гардидааст ва инчунин аз рӯи фоизнокӣ бошад қариб ки 31% нисбати соли гузашта зиёд гардидааст. соли 2024 нисбати соли 2019 таҳлил карда бароем аллакай 2.2 маротиба аллакай 3.6 миллиард сомонӣ нисбати 5 соли пеш зиёд карда шудааст қарзо. ба назари коршиносон устувории молиявии иқтисодӣ ки ба таври умум ба мувозинат ва пешрафти соҳаҳои гуногуни иқтисоди миллӣ дахл дорад барои амалӣ кардани ҳадафҳои миллӣ ва баланд бардоштани сатҳи зиндагии мардум аҳамияти бузург дорад. аз ин лиҳоз таи солҳои охир дар вилояти Хатлон бо мақсади дастгирии рушди соҳибкорӣ ва таъмини имкониятҳои беҳтар барои иқтисоди маҳаллӣ системаҳои қарздиҳӣ ба аҳолӣ ва соҳибкорон тавсея меёбад. яке аз масъалаҳои муҳими рӯзмаррае ки дар фаъолияти иқтисодӣ имрӯза ба назар мерасад ин таъмини молиявии фаъолияти соҳибкорон мебошад. асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат дар паёми худ ба маҷлиси олӣ оид ба масъалаҳои таъмини раванди иқтисодиёт бо қарзҳо дастуру супоришҳо дода шуд. гуфта шуд ки дар тӯли 5 соли охир ба иқтисодиёти ҷумҳурӣ аз тарафи низоми бонкии ҷумҳурии Тоҷикистон ба андозаи 80 миллиард сомонӣ қарзҳо пешниҳод шудаанд ки ин нишондиҳанда бояд то соли 2027 мувофиқи супоришҳои додашуда ба 100 миллиард сомонӣ расонда шавад. дар раванди иҷроиши ин супориши сарбари давлат албатта низоми бонкии мамлакат вазифадор аст ки сол ба сол захираҳои қарзии худро зиёд намуда ва оид ба паст кардани мизон ё ин ки меъёрҳои фоизаи қарзҳо тадбирҳо андешад. намояндагии бонки миллӣ ва дигар бонкҳои тиҷоративу ташкилотҳои қарзӣ дар ҳудуди вилояти Хатлон фаъолият дошта ҳаҷми қарзҳои имтиёзноки молиявиро барои амалисозии лоиҳаҳои гуногун ва рушди корхонаҳои хурду миёна пешниҳод менамоянд. чунин тадбирҳо ба сокинон ва соҳибкорон кӯмак мекунад ки бонкро ҳамчун манбаи молиявӣ истифода бурда фаъолиятҳои истеҳсолӣ ва тиҷоратии худро рушд диҳанд. طبق مانیتورینگ فعالیت ساحه مسئولین ابراز می‌نمایند که تامین قرض‌های امتیازناک برای اهالی و صاحبکاران در ولایت ختلان برای رشد ساحه‌های مختلف اقتصادی از جمله کشاورزی، صنعت، ساختمان و خدمت‌رسانی مهم است. دستگیری صاحبکاران خرد و میانه، کشاورزان، صاحبکارانی که زن‌های موفق، همچنین برای کارمندان ساحه بودجه زیاده از 318 میلیون مبلغ با 11070 نفر قرضگیران قرض جدا گردیده شد. از در اینجا ما از شروع از ماه فوریه سال 2024 تا ماه مارس یعنی که با اقدام کشاورز برای دستگیری خواجگی‌های
қишлоқ барои дастгирии кормандони соҳаи буҷа додани қарзҳо яъне ки фоизҳое ки нисбатан кам иншони дар охири сол аз шурӯъ аз моҳи декабр яъне ки иқдоми пешгирифтаи орзуҳои солинавӣ ки бо фоизи нисбатан арзон яъне ки 16% ба тамоми қарзгирандагон иқдом эълон гардида буд тавонистанд мизоҷони ки аз ин иқдом самаранок истифода баранд. тибқи дастури супоришҳои асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомали Раҳмон дар паёми навбатӣ ба низоми бонкии супоришҳо додан оиди зиёд намудани ҳаҷми қарздиҳӣ, осону шаффоф намудани соҳаи қарздиҳӣ ва вусъат додани гардиши ғайринақдӣ бонки эсхата низ дар навбати худ соли 2024 ба аҳолӣ ба маблағи зиёда аз 220 миллион сомонӣ қарзҳо пешниҳод намудем, аз ҷумла ба соҳаи кишоварзӣ, хизматрасонӣ, тиҷорат ва қарзҳои истеъмолӣ пешниҳод намудем. Дар соли 2025 фиқи супоришҳои роҳбари давлат ба соҳаҳои кишоварзӣ иқдом дорем ки қарзҳои то 200 000 сомон танҳо бо як зомин бегарав пешниҳод намоем. Ба мақсади ҳамин дастрасии қарз ба ноҳияҳои дурдаст ва шаҳрвандоне ки ба бонк дастрасӣ надоранд ё ин ки аз маҳалли зисташон аз бонкҳо аз марказҳои хизматрасонӣ мо дур мебошад, мо инчунин тариқи барномаи эсхата онлайн ки дар ин барномаи мо зиёда аз 200 намузи хизматрасониҳо мебошад ва аз ҷумла пешниҳоди қарзҳо низ ба онҳо дастрасӣ дорад. то 10 000 сомонӣ мизоҷон метавонанд тариқи барномаи мобилии мо ба бонк ташриф наварда ба қарз мисол дастрасӣ намоянд. коршиносони соҳа як ҷузъи муҳими рушди устувори молиявии маҳаллӣ ва таъмини амнияти иқтисодиро ҳамкории фаъолро байни мақомоти давлатӣ ва бахши хусусӣ мешуморанд. ин ҳамкорӣ хусусан дар соҳаи молия ва қарздиҳӣ ба пойдории иқтисод ва беҳтар кардани шароити тиҷорат дар маҳал мусоидат мекунад. таъсиси шароити хуб барои соҳаи соҳибкорӣ ва ҷалби сармоягузорӣ ба инфрасохтори молиявӣ ва иқтисодӣ дар вилояти Хатлон ҳамчунин ба беҳсозии имкониятҳои расидан ба хизматрасонии молиявӣ ва қарздиҳӣ тавассути ташкилотҳои қарзии миллӣ дар давраҳои оянда кӯмак хоҳад кард. дар натиҷа масъалаи пешниҳоди қарзҳои имтиёзнок ба соҳибкорон ва аҳолӣ махсусан сокинони деҳоти дурдаст як марҳилаи муҳими таъмини рушди иқтисодӣ бо устуворӣ ва эҷоди ҷойҳои нави кор хоҳад буд. вақте ки ба динамикаи қарзҳо назар меафканем мебинем ки сол ба сол фоизҳои миёнавазнии қарзҳои пешниҳодшуда пасттар мегарданд. албатта ин аз системаи воситаҳои танзими сиёсати пулию қарзии давлат вобастагӣ калон дорад ва бонки миллӣ дар ин росто албатта маҷмӯи тадбирҳоро меандешад. масалан яке аз роҳҳои паст кардани фоизҳои қарзҳои пешниҳодшаванда ин паст кардани меъёри бозтамвил аз тарафи бонки миллии ҷумҳурии Тоҷикистон аст. дар тӯли як соли охир ба нишондиҳандаҳои макроиқтисодии мамлакат назар меафканем мебинем ки аз тарафи бонки миллии ҷумҳурии Тоҷикистон ҳамин меъёри бозтамвил аз 10% соли 2023 ба 9% оварда расонд. ин яке аз омилҳои асосии таъсиррасон ба паст кардани меъёрҳои фоизҳои пешниҳодшаванда мебошад. маблағҳо барои соҳибкорон ва шаҳрвандон дастрас мегарданд ва истеҳсолот ба гардиш меояд. албатта ин хуб аст, чунки боиси рушди соҳибкорӣ мегардад. низоми бонкии тамоми дастури супоришҳои асосгузори сулҳу ваҳдати миллиро сармашқи кори хеш намуда дар 25 шаҳру ноҳияҳои вилояти Хатлон 604 адад воҳидҳои сохтории кору фаъолият менамояд. 70 адад филиалҳои бонку, 40 адад филиалҳои ташкилотҳои қарзии хурд ва инчунин 11 адад саридории ташкилотҳои қарзи молиявӣ, инчунин иловатан 483 адади дигар маркази хизматрасонии бонкӣ кору фаъолият менамояд сари вақт ҳам дар марказҳои шаҳру ноҳияҳо, ҳам дар ҷамоатҳои дурдаст сари вақт хизматрасонии низоми бонкиро карда истоданд. пешвои муаззами миллат дар паёми навбатии худ ки 28 декабри соли 2024 қайд карда гузаштанд дар қисмати зиёд намудани ҳаҷми қарзҳо аллакай низоми бонкӣ тамоми дастури супоришҳои асосгузори сулҳу ваҳдати миллиро сармашқи кори хеш намуда бонки миллии Тоҷикистон дар якҷоягӣ бо ташкилотҳои қарзи молиявӣ ба нақша гирифта шудааст ки нисбати соли гузашта боз ҳам дар қисмати сабукӣ
додани қарз ва инчунин ҳам дар қисмати паст намудани фоизи қарз ва инчунин дар қисмати зиёд намудани ҳаҷми қарзҳо чораҳои зарурӣ меандешад. با نظرداشت جریان‌های مثبت و تدبیرهایی که در ولایت ختلان راه‌اندازی شده‌اند میتوان امیدوار بود که اقتصاد ولایت در آینده باز هم استوار و مستحکم‌تر می‌گردد، زیرا رشد بانکداری، دسترسی آسان به قرض‌های امتیازناک و استفاده تکنولوژی‌های نو در ساحه مالیوی و حساب برابرکنی یکجا با تدبیرهای اجتماعی و اقتصادی میتواند به بهبودی روزگار مردم و بالا بردن صفت زندگی مساعدت نماید. اسماعیل صاحب نظریان، موسی نور محمد، ولایت ختلان، برنامه تحلیلی و اطلاعاتی تاجیکستان. ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон барои беҳтар кардани сатҳу сифати таълим дар ҳамаи зинаҳои таҳсилот давоми солҳои соҳибистиқлолӣ шароити заруриро муҳайё кардааст. чун маориф дар сиёсати иҷтимоии ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон дар авлавият қарор дорад, сол то сол маблағгузорӣ ба ин соҳа бештар гардида, хонандагони муассисаҳои таҳсилоти миёнаи умумӣ дар озмунҳои ҷумҳуриявӣ ва байналмилалӣ иштирок намуда, ҷойҳои ифтихориро соҳиб мегарданд. барои дар рӯҳияи маърифатомӯзӣ тарбия намудани аҳли ҷомеа, пешрафту тараққиёти мамлакат саҳми омӯзгору мураббӣ назаррас аст. бо дастгириҳои пайвастаи ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон, соҳаи маориф ва илм дар давоми солҳои соҳибистиқлолӣ рушд намуда, чандин муассисаҳои нави таълимии замонавӣ бунёд карда шуданд, ки шароити мусоиди таълиму тарбияро барои насли даврони истиқлол фароҳам овардааст. асри 21 асри илм ва технология дониста шуда дар замони ҷаҳонишавӣ ва инкишофи босуръати муносибатҳои иҷтимоиву иқтисодӣ танҳо мутахассисони ҷавобгӯи бозори меҳнат ва соҳибкасб метавонанд дар пешрафт ва ҳифзи арзишҳои миллии ҳар як давлат саҳми бориз дошта бошанд. омӯзиши илмҳои табиатшиносӣ дақиқ ва риёзӣ қадами устуворест барои рушди иқтисодиёту иҷтимоиёт ва таъмини рақобатпазирии кишвар дар арсаи ҷаҳон. бо мақсади муҳимияти ин масъала президенти ҷумҳурии тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам эмомалӣ раҳмон солҳои 2020-2040-ро 20-солаи рушди омӯзиши фанҳои табиатшиносӣ дақиқ ва риёзӣ эълон намуданд. президенти муҳтарами мамлакати мо вақте ки ба шаҳру ноҳияҳо меравад, аввал ба мактабҳо меравад, бо хонандагон вомехӯрад, ба интернатҳо меравад, бо дастпарварони интернатҳо вомехӯрад, ба хонаи пиронсолон меравад, ба ҳамон ҷойҳое ки одамоне ки аз ҷиҳати иҷтимоӣ камбудие доранд, ба ҳамон ҷоҳо меравад, онҳоро дастгирӣ мекунад. ин як тарафи масъала аст ва ҳар куҷое ки равад, пеш аз ҳама дар кушодани мактабҳо, интернатҳо, муассисаҳои таълимӣ, пажӯҳишгоҳҳо ва дигар муассисаҳои соҳаи маориф иштирок мекунад ва бевосита худаш ифтитоҳ мекунад. медонед ин чӣ натиҷа медиҳад? якум ин ки масъулият эҳсос мекунанд роҳбарони ҳамаи сатҳҳо, аз ноҳия, шаҳр, вилоят то ҷумҳурӣ масъулият эҳсос мекунанд. дуюм ин ки ҳамеша президент даст дар болои набзи рушди маорифи мамлакат дорад, чунки огоҳ аст аз ҳамаи чиз, худаш бевосита иштирок мекунад ва мана дар баромадашон дар соли 2020 дар паёмашон гуфта буданд ки мо давлате ҳастем ки харобшавии сифати таълим ва зеҳни маорифпарварони ҷумҳурии тоҷикистон хатар ба амнияти ҷумҳурии тоҷикистон ҳисобида мешавад ва ин дар қонуни ҷумҳурии тоҷикистон дар бораи амният махсус қайд карда шудааст ҳаст. бинед давлате ки дар сатҳи конститутсия моддаи 41 конститутсияро агар бояд борем, барои ҳамаи шахсиятҳо дар ҷумҳурии тоҷикистон новобаста аз миллату эътиқоду дигар фарқиятҳо таҳсил кафолат дода мешавад. таҳсили миёнаи бепули давлатӣ кафолат дода мешавад ва дигар навъҳои таълим, шаклҳои таълима қонун муайян мекунад. дар зарфи истиқлолият дар соҳаи маориф ҷумҳурии тоҷикистон бисёр зинаҳои мушкилеро аз сар гузаронд. бахусус бинед аввалин ҳуҷҷате ки дар соҳаи маорифи ҷумҳурии тоҷикистон қабул шуда буд, лоиҳаша соли 1991 тайёр карданд. бинед ва аз сабабе ки вазъияти сиёсӣ муташанниҷ буд, маҷбур шуданд ки ҳамин лоиҳаи қонуни
ҷумҳурии тоҷикистон дар бораи маорифа соли 1993 ба воситаи шӯрои олии ҷумҳурии тоҷикистон тасдиқ кунанд. бинед аз ҳамон давра то имрӯз 8 маротиба ба ин қонуни аввалини дар соҳаи маориф тағйироти иловаҳо вобаста ба дигаргуншавии шаклҳои таълим, гузариш ба намудҳои дигари таълим, дагаргуниҳо ворид карда шуданд. дар замони соҳиби истиқлолӣ дар заминаи сиёсати маорифпарваронаи роҳбарияти давлат ва ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон ин соҳа рушд карда барои равнақ ёфтани дигар самтҳои муҳим замина гузошта, вазифаи асосии муассисаҳои соҳаи илму маориф баланд бардоштани сатҳу сифати таълиму тарбия, омода намудани мутахассисони варзидаи ҷавобгӯ ба талаботи замони муосир ба ҳисоб меравад. набинед дар ин гуна вазъияти муташанниж дар қаторе ки ҳанӯз бисёр ниҳодҳои давлатӣ ҳанӯз амал намекарданд, нав аз сари нав аз сифр сохта мешуданд, диққати ҳамешагии доимӣ ба соҳаи маориф буд. худи президенти муҳтарами мамлакат ҳанӯз дар паёмаш соли 2005, баъд соли 2016, баъд соли 2020 ва соли 2024 дар вохирашон бо ходимони бозиёиён ва аҳли маориф 30 май махсус ҳамин 33 соли рушди маорифи давлати соҳиби истиқлоли ҷумҳурии тоҷикистонро таҳлил карданд. ва ман дар асоси ҳамин таҳлил як чиза мегӯям ки бинед ки ҷумҳурии тоҷикистон давлати азизи мо, давлати соҳиби истиқлол, вақте ки соҳиби истиқлол шуд, мо бояд дарк кунем ки ҳамаи чиз аз ҷумла рушди маориф, иқтисодиёт, сиёсат, иҷтимоиёт, ҳама маърифат, ҳамаи инҳо дар асоси ба даст овардани истиқлолият ки неъмати олӣ ҳаст барои ҳар як давлат, барои ҳар як шаҳрванд ба даст омад. агар мо соҳиби истиқлол намешудем, истиқлолият ба даст намевардем, ба ивази ҷони 150 000 нафар агар мо ин истиқлолиятро ҳимоя намекардем, мо ба рушди маориф ноил намешудем. ва таърих исбот мекунад ки ҳама вақт ҳамаи давлатҳо дар пояи рушди илму маориф пешравӣ доштанд, иқтисодиётшон пешрафт, комёбиҳои илмию техникӣ ба даст оварданд. барои ноил гаштан ба ин ҳадаф роҳнамоӣ намудани хонандагону донишҷӯён ба фаъолияти пурсамар, интихоби дурусти касб, худинкишофдиҳии шахсӣ ва ҳамзамон робитаи волидайн бо муассисаҳои таълимӣ мебошад. имрӯз дар соҳаи маорифи мамлакат 8 барномаи давлатӣ ва 2 стратегияи дарозмуддат татбиқ шуда истодаанд ки ба рушду инкишофи таълиму тарбия, амалигардонии ислоҳоти соҳа, дастгирии мактабу омӯзгор, таълифи китобҳои дарсии насли нав ва такмили мазмуну мундариҷаи таҳсилот мусоидат менамояд. мана агар вохираи президента мулоқот шуна бо зиёиён аҳли маориф мо агар ба назари таҳқиқ хонем, хулоса бароиҳо кунем, тафсир кунем, ба ин хулосае омадан мумкин аст ки равияҳои навтарине ки дар рушди илму маорифи ҷаҳон ҳастанд, имрӯз дар ҷумҳурии тоҷикистон як қисми зиёди онҳо аллакай ҷорианд. ман якчанд мисолҳо меорам аз ҳамин давраи соҳиби истиқлолии ҷумҳурии тоҷикистон. бинед ки фақат дар соҳаи рушди маорифи илм дар ҷумҳурии тоҷикистон зиёда аз 400 санадҳои ҳуқуқӣ қабул карда шуданд ки инҳо фармонҳо аз президенти ҷумҳурии тоҷикистон сар карда, фармонҳо, консепсияҳо, қонунҳо, консепсияҳо, стратегияҳо ва барномаҳо ҳастанд. ба ғайр аз ин низомномаҳои мактабҳои таҳсилоти ҳамаи сатҳҳо бозбинӣ шуданд, аз сари нав ба шароит мутобиқ карда шуданд. ва бинед ки дар вохири охиранашон президенти муҳтарами мамлакат дар бораи истифода ва ба истеҳсолот пайвастани зеҳни сунъӣ гап заданд. ин бисёр чизи муҳим аст ва ҷаҳон имрӯз ба ҳамин сатҳ, ба ҳамин роҳ рафта истодааст. аз зеҳни сунъӣ бисёр истифода карданӣ ҳастанд ва ба ҳамин мақсад дар назди президенти ҷумҳурии тоҷикистон махсус агентии инноватсия ва технологияҳои рақамӣ дар назди президенти ҷумҳурии тоҷикистон амисол ба кор ихтисор кард ва мақсади асосии ин агентӣ ба дараҷаи 5% маҷмӯи маҳсулоти дохилӣ бардоштани комёбиҳои илму техника, инноватсия, зеҳни сунъӣ мебошад. ана ҷумҳурии тоҷикистон 4 ҳадафи стратегӣ дорад. ҳама ина медонад. аммо ҳадафи охироне ки рушди босуръати саноат ҳаст, анамин ба истифодаи зеҳни сунъӣ ва инноватсия ва технологияҳои иттилоотӣ ё рақамӣ
بسیار علاقه زیج دارد. به این نمیشود، به این پیشروی در این ساحه جبهه نمیشود. از این رو بسیار سری وقتی درست درک کرده پرزیدنت محترم مملکت این مسئله رو به میان گذاشتن که بنابراین باید که حجم استفاده تکنولوژی رقمی با 5% مجموع محصولات داخلی در نزدیکترین سالها برابر کرده شود. این با گفتن آسان است، 5% مجموع محصولات داخلی. همچنین با این مقصد در ساحه 11 لایحه سرمایه‌گذاری دولتی به مبلغ 14.6 میلیارد سومانی تطبیق شده ایستاده است. طی سالهای صاحب استقلالی در کشور 3670 مؤسسه نوی تحصیلات میانه عمومی، 262 مؤسسه تا مکتبی و 35 مؤسسه تحصیلات عالی کسبی به استفاده داده شد. امروز در کشور 65 لیسه کسب‌های تکنیکی یعنی مؤسسه‌های تحصیلات ابتدایی کسبی با 23500 خواننده و کورس‌های کوتاه مدت کسب آموزی در نزد آنها با 12000 خواننده، اینچنین 88 مؤسسه تحصیلات میانه کسبی، کالج‌ها با 106000 دانشجو فعالیت دارند. اکنون دیگرگونی‌هایی که در ساحه معارف جاری شدند، من بسیار مختصر یک چیز میگم که پیش از همه یک قطار نهادهای به واسطه‌ای که به عملی گردانی همین اصلاحات جاری نمودن تکنولوژی اینوواسیونی در ساحه معارف وظیفه‌دار کرده شدند، اینها به واسطه تشکیل کرده شدند. بنابراین سال 2020 پرزیدنت محترم مملکت اکادمیای علم‌های جمهوری تاجیکستان به اکادمیای ملی علم‌های جمهوری تاجیکستان تبدیل داد. این هم تو یک تبدیلی صنعی یا که همین خیلی مکانیکی نیست. سال 2013 19 نوامبر وزارت معارف جمهوری تاجیکستان به وزارت معارف و علم تبدیل داده شد و وکالت سیاست علم پیش بردن از اکادمی علم‌ها گرفته شده به وزارت معارف جمهوری تاجیکستان داده شد. سیاست علم دیگر است و خود علم دیگر است. برای همین همچون مقامات وکالتدار وزارت معارف و علم جمهوری تاجیکستان از سال 2013 اینجوری عمل میکنند. دیگر بنابراین یک بسیار موفقیت کلان 10 فوریه سال 2014 تشکیل کردن مرکز ملی تستی نزد پرزیدنت جمهوری تاجیکستان بود که برای شفاف گذاشتن امتحان‌ها، برای کم کردن سرسانی داوطلبان، برای از بین بردن همه گونه عامل‌های کورپسیونی و تشکیل استفاده تکنولوژی معاصر در گذراندن امتحان‌ها، شفاف گذراندن امتحان‌ها برای همین تشکیل کرده شد و این مرکز ملی تستی امکانیت داد که بسیار مسئله‌هایی که به پیشرفت معارف مشکلی ایجاد می‌کردند از بین برداشته شد. این دیگر مسئله بود. بغیر از این ببینید که من گفتم که جاری کرده شد آخران نهادی که ساخته شد در ساختار دولتداری ما در ساحه معارف همین اجنسی اینوواسیون و تکنولوژی رقمی بود و از همه مهم چیزی مهمی که به پیشرفت معارف در همین 33 سال استقلال مساعدت کرد این گزارش با نظام تعلیم کردیتی بود. پیش نبودیم. چی امکانیت داد؟ امکانیت داد که مثلا اول به طرز پیلوتی یا که تجربوی میگویند این در دانشکده تجارتی جمهوری تاجیکستان و دانشگاه تکنولوژی جمهوری تاجیکستان به نام محمد آسیمی جاری کرده شد بار اول و امروز همه مکتب‌های عالی جمهوری تاجیکستان در همین نظام فعالیت میکنند. چی امکانیت فراهم آورد؟ پیش از همه امکانیت داد که مکتب دانشکده‌های عالی دانشگاه‌ها و دانشکده‌های عالی جمهوری تاجیکستان در نزد خود بود لیسه داشته باشند، گیمنازیا داشته باشند، مکتب‌های خودی داشته باشند و دیگر اینکه بزینه با طرز سه زینگی تعلیم گذاشتیم. اگر شما بکالوریات هست، ماجستراتورا هست و دکتر پی اچ دی، سه شکل تعلیم، سه زینگی و این امکان فراهم آورد که کادرهای بسیار پیشرفته استفاده برنده تکنولوژی اینوواسیونی رو ما تربیت کنیم. زمان صاحب استقلالی بیش از 117,000 جوانان با استعداد مملکت برای تحصیل به دانشگاه‌های با نفوذ 42 کشور پیشرفته جهان فرستاده شدند.
امروز 42400 نفر جوانان ما در 42 دولت مترقی جهان تحصیل علم دارند که 13000 نفر یا بیش از 30% آنها دختران میباشند. تنها سال 2024 رهبریت دولت و حکومت مملکت با اهل علم و معارف کشور 2 مرتبه ملاقات کرده مشکلات و دورنمای ساحه را همه طرفه تحلیل و بررسی نمودند و برای اصلاح وضع دستور و سفارش‌های قطعی داده شد. سال 2008 با فرمان خود پرزیدنت جمهوری تاجیکستان استیپندیای پرزیدنتی جمهوری تاجیکستان به نام درخشندگان تشکیل کرده شد و سال 2009 نظامنامه همینه با قرار حکومت جمهوری تاجیکستان تصدیق کرده. این برای در خارج تحصیل کردن آدمانی که استعداد دارند، استعداد فوق العاده دارند، خب حساب خوانندگان و دانشجویان همه این مبلغ‌های مصرف می‌شدگی را انا همین از خود پرزیدنت از فوند پرزیدنت تامین از فوند انا همین استیپندیای درخشندگان تامین میکنند. این مگر غمخوری نیست در ساحه معارف. و ببینید بغیر از این دیگرگونی های زیادی بودند که در اینجا شاید امکانیت همه آنها رو گفتن و گذاشتن محدودتر است، اما من فقط یک چیز میگویم که همین دولتی که در کانستیتوشنش ماده 41 داره درباره تحصیل کفالت میدهد، دولتی که زیاده از 400 سندهای حقوقی درباره رشد معارف قبول کرد تنها در دوران صاحب استقلالی، دولتی که برای آموختن تجربه پیشقدم در ساحه معارف به تمام دولت‌های پیشقدم فرزندان ملت خود میفرستد، این گونه دولت حتما کامیاب میشه. چون که خود پرزیدنت بارها تاکید کرد و طول تاریخ هم رفت تاریخ ملت ما هم همین اثبات کرد. ببینید که ملت ما زیاده از 1000 سال به دولت بود، اما همچون ملت باقی موند، همچون فرهنگ باقی موند، همچون تمدن باقی موند، زمانش باقی موند، زبانش باقی موند، همه اینها علمش باقی موند، همه اینها امکان فراهم آوردند که ما وقتی که در آخر سده 20 استقلالیت به دست در آوردیم از اون خزینه پربها استفاده بریم. من اینجا که نامبر نمیکنم یک تا همه بزرگان ما در ساحه تعلیم و تربیت نصیحتنامه ها دارند، کتاب ها دارند. یک کتاب فتوحاتنامه سلطانی را گیرید یا نصیحتنامه عنصر مالی کیکاوی سگرید، سراپا تعلیم است، سراپا تربیت است. همیشه در خاطر باید داشت که همه پیشروی و پیروزی هر یک دولت و جامعه را مکتب و معارف و علم و دانش تامین میکند. در آزمون‌های فروغ صبح دانایی کتاب از علم فروغ معرفت و تاجیکان آینه تاریخ ملت نیست تا امروز 2,60,000 نفر شهروندان کشور خصوصا نورسان و جوانان اشتراک کرده قریب 1000 نفر صاحب شاه جایزه، جایهای نمونوی و جایزه های پولی گردیدند. در اساس امر پرزیدنت جمهوری تاجیکستان از 2 ینوار سال 2025 در مملکت آزمون‌های جمهوریوی فروغ صبح دانایی کتاب است، علم فروغ معرفت و تاجیکستان وطن عزیز من برگزار کرده می شود. اقدام مذکور که در زمینه جلب نورسان و جوانان به کتابخوانی و بلند برداشتن ذهن آنها عملی کرده می شود، قشر گوناگون جامعه توانستند با مطالعه نمودن ادبیات‌های گوناگون و علم‌های دقیق و صنعت و موسیقی در این آزمون‌ها اشتراک نمایند. هدف اساسی از اعلان چنین آزمون‌ها آن است که کتابخوانی و کتابنویسی در جامعه باز هم بیشتر رواج یابد و سطح معنوی و اخلاقی جامعه، سخنوری و سخنشناسی و به قدر سخن و ایجادگران سخن رسیدن اهل جامعه باز هم بهتر گردد. اقدام نوبتی خردمندانه پیشوای معظم ملت محترم امام علی رحمان را در قطار دیگر منطقه های کشور ساکنان ولایت مختار کوهستان بدخشان خوب جانبداری و پیگیری نموده از روز اول تصدیق گردیدن این امر به این آزمون ها آمادگی را شروع نمودند. گزارش ماهیره طاهر در این خصوص.
تشبث خردمندانه و بینظیر پیشوای معظم ملت محترم امامعلی رحمان جهت برگزاری آزمون جمهوری فروغ صبح دانایی کتاب است دوام 6 سال آخر تعداد هواداران علم و ادبیات را در سراسر جمهوری و من جمله ولایت مختار کوهستان بدخشان به اوج اعلا رسانیده است. در سال نو میلادی آمادگی به آزمون مذکور الکی آغاز گردیده اهل فرهنگ و کارمندان کتابخانه ولایتی به نام ابو عبدالله رودکی نیز کتاب‌های لازمی را منظور هواداران کتاب نمودند. خوشتر کتاب در جهان یاری نیست، در غمکده زمانه غمخواری نیست. هر لحظه ازای به گوشه تنهایی صد راحتی هست و هرگز آزاری نیست. کتابخانه گنج مقدسی است که در آن علم نهان است. هر کسی که به کتابخانه تشریف می آورد می تواند از آن یک جهان بهره گیرد. کتابخوانی و کتاب دوستی انسان را حتما به قله مراد می رساند. مرتبه اش را در جمعیت بلند برداشته او را همت بلند و قدرشناس می گرداند. اینچنین قید کردن ضرور است که به کتابخانه در سال 2024 430 نسخه کتاب های تازه نشر داخل گردیدند. در سال 2024 به کتابخانه ما زیاده از 5000 نفر خواننده تشریف آوردند. این گواه از آن است که شوق و رغبت به کتابخوانی و کتاب دوستی زیاد شده تعداد اعضایان نوی کتابخانه روز از روز زیاد شده ایستاده‌اند. به کتابخانه ولایتی به غیر از خوانندگان و دانشجویان همزمان دیگر قشر جامعه اعضا می شوند. در برابر این ما کتابداران کتابخانه کوشش به خرج می دهیم که طلبات خوانندگان را سری وقت تامین نماییم. باید تذکر داد که دوم январи соли равон амри президенти ҷумҳурии тоҷикистон дар бораи баргузор кардани озмуни ҷумҳуриявии фуруғи субҳи доноӣ китоб аст дар соли 2025 пешниҳод гардида тағйироту иловаҳои ҷадид аллакай манзури ҳаводорони илму адаб карда шуданд. бари бозам авасманд гардондани тамоми қишраҳои ҷомеа ба аз худ намудани осори ниёгон адибони муосир ва адабиёти ҷаҳон дар соли 2025 ҳаҷми мукофотпулӣ нисбат ба соли гузашта як маротиба зиёд гардида барои довталабоне ки дар даври чоруми озмун сазовори ҷойҳои якум, дуюм, сеюм ва шоҳҷоиза мегарданд, ҷои якум 70,000 сомонӣ, ҷои дуюм 50,000 сомонӣ, ҷои сеюм 40,000 сомонӣ ва шоҳҷоиза ба маблағи 140,000 сомонӣ муқаррар гардидааст. танҳо китобу китобхонӣ, қироату тадрису таълим мардуми моро саводноку бомаърифат мегардонад. амри асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам эмомали раҳмон оқилонаю саривақтист. амри ҳидояткунанда ба сӯи маърифат ва ба сӯи адабиёту фарҳанги худшиносӣ, ба сӯи қоллаҳои баланди худшиносию худогоҳии миллӣ мебошад. таи 6 сол аст ки дар ҷумҳурии тоҷикистон озмунҳои ҷумҳуриявӣ аз қабили илм фуруғи маърифат, фуруғи субҳи доноӣ китоб аст. тоҷикон дар оинаи таърих, тоҷикистон ватани азизи ман дар сатҳи баланд гузаронида истодаанд. ҳадафи асосии баргузории ин озмун пеш аз ҳама дарёфти чеҳраҳои нави суханвару сухандон, арҷ гузоштан ба арзишҳои миллӣ мебошад. имсол бошад хушбахтона бо супориши пешвои миллат тағйирот ба озмун илова карда шуд. барои ишғоли ҷои якум 70,000 сомонӣ, барои ишғоли ҷои дуюм 50,000 сомонӣ ва барои ишғоли ҷои сеюм 40,000 сомонӣ ва инчунин соҳиби шоҳҷоиза гардидан 140,000 сомонӣ муқаррар гардидааст. инчунин дигар дар баробари он омӯзгороне ки толибилмони онҳо дар ин озмунҳо соҳиби шоҳҷоиза мегарданд бо унвони ҳаллочии маориф ва 20,000 сомонӣ мукофотонида мешаванд ва волидайни ин толибилмон бошанд ки сазовори ҷойҳои якум, дуюм, сеюм ва шоҳҷоиза мегарданд бо нишони сарсинагии маърифатпарвар ва ифтихорнома мукофотонида мешаванд. ин ама шаҳодат аз он медиҳад ки рӯз аз рӯз майли тамоми қишраҳои ҷомеа ба китобу китобхонӣ зиёд шуда истодааст. баргузории озмуни фуруғи субҳи доноӣ китоб аст тамассулат теъдоди хонандагони китоб ва дӯстдорони илму адабро ба маротиб зиёд намуда довталабон баҳри нишон додани маҳорату малакаи сухандонӣ саъю кӯшиш ба харҷ медиҳанд. ин иқдом баҳри баланд бардоштани ҳуввияти миллии насли наврас ва ҷавони ҷомеа бедор намудани ҳисси худогоҳиву худшиносӣ ва фарқ гузоштан миёни анъанаҳои милливу бегона ва арҷ гузоштан ба мероси бузурги аҷдодӣ заминаи устувор мегузорад. мақсад асосии баргузории ин озмунҳо пеш аз ҳама баландбардоштани завқи китобхонии хонандагон, тақвияти
نیروی ذهنی، دریافت چهره‌های نو سخنور و سخندان، تحکیم خودآگاهی و خودشناسی ملی و هرج گذاشتن ورزش‌های ملی، تکمیل ذخیره لغوی خوانندگان و همچنین دیگر تقویت جهانبینی معنوی کل اهالی به خصوص خوانندگان و دانشجویان مؤسسه‌های تحصیلات ابتدایی، میانه، کسبی و غیر از این اسپرانتو، دکترانتو، ماجسترانتو و دیگر قشرهای دیگر می باشد. همسال با جای سیوم یعنی 40,000 سومانی و جای دوم 50,000 سومانی و جای یکم 70,000 سومانی و شوجایزه باشد با 140,000 سومانی بلند شد. یعنی این یک موفقیت، یک اقدامی بزرگ پیشوای ملت است که اینقدر غمخواری نسبتی کتاب کسانی که در وجود آنها مهر و محبت خواندن یعنی از خود نمودن دانش هست می باشد. باید گفت که این بعد در برابر شهروندان جمهوری تاجیکستان، تاجیکان برونمرزی نیز می توانند در این آزمون مهارت و ملکه و استعداد خویش را پیشنهاد اکمال نمایند. به ضمن این حجم مبلغ مکافات برای آزمون علم فروغ معرفت 2 برابر زیاد کرده شده. از فوند ذخیروی پرزیدنت 9.2 میلیون سومانی زیاد می گردد. همزمان برای هر یک آموزگاری که شاگردانشان در آزمون سزاوار جایهای 1، 2، 3 و 4 جایزه می گردند 20,000 سومانی مقرر شده است. حجم مبلغ مکافات برای آزمون تاجیکستان وطن عزیز من هم به 7.6 میلیون سومانی زیاد کرده شد. این اقدام خردمندانه پیشوای معظم ملت محترم امام علی رحمان خرد و بزرگ ولایت بدخشان را رو بلند نموده هر یک ما را وادار می نماید که رو به کتاب و کتابخانه از خود نمودن الهام نو و معاصر، اختراع کردن تکنولوژی نو و ترنمگر وحدت و استقلالیت باشند. тамошобинони азизу арҷманд, ин буд барномаи иттилооти таҳлилии тоҷикистон. ба шумо зиндагии ободу осоиштаро таманно дорем. саломат бошед.